Assalomu alaykum do'stlar aziz. Xush omading ба канали мо. Ман нав кӯдакои садик бурдам мондам. Баъд хона рафтисам шамоли беяд безеб. Имсари не ки ҳаво хунук нест, просто шамола. Саҳри шоҳроб омада натурдистанд, маззашон нест. Бафтим бихай худум барам саҳри барвақт хеста гирдим. Саати 8 буд ки уже ҳама корҳои буд кардем. Бафтим бихай хезем равем маштка. Хезем буромадем ки маштка омада штем омадем ба ҳазур. Ана михел бинед чӣ хел сабзаҳо дамидаги дӯстони азиз, ҳама ҷо сабз. Дарахтҳо гул кардаги аҷоиб буд. Бо мегӯем ки барф мезанад. Худо вакилои барф назанад. Ана михел дӯстони азиз, дирӯзи дароз умуман вообще ягон чӣ ман сёмка накардам, видео накардам гӯем. Барои ҳамин бисёр аз тамошобинон гуфтанд ки Нилуфар бас накунед видео кардангира. Ҳатман дӯстони азиз, ман видео кардан мегирам. Не ки ранги бештара гӯем хел тез не. Ҳамин як чанд рӯза гӯем видеоҳои ҳамин ягон корбор, ягон чиз ва ягон пухту паз, ягон чӣ шавад агар ҳатман сёмка мекунам. Дирӯзи дароз уборка кардам. Дирӯзи дароз уборка кардам. Умуман гӯем вақт набуд ки даже сёмка кунам, ягон чӣ кунам. Беҳад монда шудам. Барои ҳамин дӯстони азиз, бинед чӣ хел дарахтҳо гул кардаги. Шояд инҷа баланди бад сафед гул кардаги аст. Ҳавои тарафи шумо мехайр. Дӯстони азиз, бинед чӣ хел берун ҳаво безеб. Ман инҷа курпачое бировардам. Саҳар ҳама хел офтоби хушрӯ буд, ҳама хел рӯшан буд, ҳама хел офтоб буд ки ҳами гӯем то вай кардана кӯдакоя пушонда садик бурдана ҳама хел ҳаво безеб шуд. Бо ҳозир бо бадтар шудаги аст. Ҳама хел ҳаво сипсиё, дарахтҳои бинед чӣ хел гул кардаги сипсиё. Бо ман мегӯям ки борон назанад, барои ки ман инҷа инои офтоб кардаги ҳастам. Ҳамаша не ҳамин курпаву болиштое бироварда офтоб кардам ки то ки ҳавои тоза шавад гуфтам. Ҳозир нақшаҳо ягон хӯрок тайёр кунам. Тамом. Дӯстони азиз, гӯен ки ин ҳавода чӣ хел одам хеза ту ягон кор кунад. Вообще ҳавас нол нест ки штоби хези ягон кор кунӣ. Ана мехел дӯстони азиз, бинед чӣ хел берун имрӯз борун. ҳаво беҳад хушрӯнаке. Шаб то саҳара борон будам. Кае ки ман бедор шудам, борон ҳама хел шараққаст. Ва саҳари ҳозир низ ҳама хел борон зад, ҳама хел фаршаст задак. Бо ҳозир бо бас кардак. Бинед дӯстони азиз, гули ман инҷош нав бо барка дистан. Ки гулои вай баргои нав бировардисте. Инош уже вай шудияд. Ана михел дӯстони азиз, ягон корбор нестай. Гӯем кори асоб не, кори ҳамин оддӣ тоза кардану ҷамъ кардан. Имрӯз кӯдако хонадан. Ҳозир ворая барам салмона бандам, барои он ки саҳари рӯзаи мода саат намедонам 9 шуд ё ки 10 шудак. инҷа ман михел аҳвол кӯдако хонада, барои ҳамин михел аҳвол ҳаста. Салмон, хез биё сиёш либосато пӯшонам. Шодик мӯли. Чо кадеси сиёвушту? Сар шуд.
вай поча дар кадеста буд ку дар накадеста имрӯз Сиёвуш футбол бозӣ карда. Мезанӣ ту Сиёвуш? Вай ту защитник. Дӯстони азиз, манҷара Сиёвуш имрӯз қариб ки почаша зад, почаш дар накадеста дига. Футбол бозӣ карда ва чили ки почаша, ман намедонам почаша зада ё ки чили ки почаша зада. Гирия нола то ҳозира ҳамин аҳвол хушрӯраҳ намегардад. Ман намедонам вай чӣ кардае. Маз кардем ша. Инҷа мани муаллима шиштай. Қар кадай. Меша хоҳ замини росто болои курпача да кадести, конечно вай намеша. Болои гилем да кум меша. Дӯстони азиз, айдина рӯзае ки ҳама вай инстаграма карочи гуфтанд полнисти маҳкам мешавад то 14 марта. Инстаграм уже дига ҳеч ка тамошо кардан наметонад. Тикток маҳкам шуд, инстаграм маҳкам шуд ва ба фикрам навбати ютубай чи. Дӯстони азиз, барои ҳамин чӣ ки вай дафъа гуфтам VPN скачат карда монен. ҳатман VPN кади тамошо карда метонед. Ман видео ҳатман як рӯз пас партофтестам, ҳаракат кардестам ки як рӯз пас, барои он ки ҳар рӯз не, барои ки худам ман мехе дилгир, ягон чи нест сёмка карданда. Ман мехе баъд мегӯм чира сёмка кунам, бо ҳам просмотро кам мешавад, уже одамо ҳама мондан гӯем дилошон аз ютуб, на танҳо блогеро, балки ҳами одамо тамошобино. Ана мехел беҳад безеб ки одамо аз ютуб уже рафтестанд. Пеш аз ҳама блогерое ки нав сар кардагӣ ҳастанд, нав блогер карда, масалан ё ки нав монетизатсияшона пайваст кардестанд. Уже Google AdSense да регистратсия карда намешавад гуфтестанд, яъне вообще регистратсия карда наметонен ва монетизатсия подключит вообще карда наметонен агар ки нашавад. Ҳаминаш беҳад безеб ҳаст дӯстони азиз, ки блогерои нав ғамгин мешавад. ҳамқа ҳаракат карда, ҳамқа тамошобин ҷамъ карда вай кардан гӯем, баъд омада ҳамин хел аҳвол шуд. Хай ҳеҷ кор намекунад дӯстони азиз. Ман як чанд рӯзае гӯем ки дидестам ки масалан дар киҷо метонен ки масалан бо видеоҳотон ҳамин пухтупазу дигар чизотона нишон тиҳен ё ки умуман кор кунен, гӯем пул кор карда мешавад. Хай чени ютуб нею, лекин хай мешавад барои меҳнатотон гӯем пул гирифта метонен. Барои ҳамин гуфтам ки ягон видеои алоҳида кунам ё ки ҳамин хел да влог гӯям. Барои ҳамин фикр да ҳастам. Нависен шумо дӯстони азиз ки мехоҳен фаҳмидан дар бораи масалан пул кор кардан дар ҳамин интернет, ҳамин видеоҳое ки мекунен ҳавайёра масалан партофтан дар дигар ва ё роҳҳо дар куҷо бо кор карда мешавад, дар куҷо пул кор карда мешавад. ҳаминаша гӯем ман чанд рӯзае ки дидестаму вай кардестам ки кани чӣ хел мани вконтакти ҳамин дам пул метиҳанд гуфтанд. ози ҳамин хел вай биромада ки барои блогерои нав. Мана Салмон нав топхӯрия ёд гирифтед. Салмон кади Анна якум гӯем самостоятельно. Давай Салмон, давай Анна. Якум самостоятельный чарх заданаш. Дӯстони азиз, якум бора ки худаш бе ёрдам ягон кас топ хӯрдестам. ҳатто фақат мо ёрдамаш медодем. иқа бисёр неём, хе кам ёрдамаш медодем. тоба анам хел дӯстони азиз, ҳозир бои хитоб мехоҳам. худаш тарсидак. ҳанам хел дӯстони азиз, бо гашта обратно болои курпача оварда мондем, ҳозир бо тоб мехӯрада. мемурдам шака ҳамин хулиган бо вай кадеста пеши аком рава мегӯна. Самончик тоба анам хел дӯстони азиз, биёен ҳамин каси хай влога ба охир расонем. Рости гап ягон кор асобо гӯем накардам, лекин чӣ қадар уборка кардам. ҳамин чанд рӯзе ки интернет кам медром, кам вай кардестам, беҳад уборка ҳамин ҳама ҷои шакида тоза кардам. полнистиам хел корой гӯем конкретни кардестам, не ки сёмка накардам.
барои он ки гуфтум барои сёмка кардан ҳам хел вай чӣ мегӯянд корои рӯҳака карда мешавад. Масалан пилисос карда чанг тоза кардам хеле кунӣ сёмка кунӣ мешавад не ки гӯй ки корои ҳама ҷои полниста чапа роста карда беҳад қин мешавад. Вақт ҳама вақт бисёр мерад. Рости гап мехостам ки полнисти ҳама гилемои брораму диванои брораму полнисти ҳама шӯям, лекин ҳоли ҳаво камтар хунук ҳастай. барои ҳамин гуфтум камтар ҳоли ҳаво камтар дига гармтар шавад. баъд баъзур ҳама ҷой уборка кардам дар кор. Пагоҳ як бор балкома уборка кунам. Хай имрӯз камтарак влог шудаги ҳастай. Ҳами фақат гап влог тамом дига ҳечи нестай. барои ҳамин вай шавад ина монтаж карда мемонам пагоҳ саҳар. баъд ҳаракат кардам дар кор ки да як рӯз ягон рӯз да як ҳафта мисалан ду бор аниқ ҳамон рӯзай ҳамон соата влог партофтан дар кор ки вай чӣ мегӯянд тамошобинон донанд ки масалан кай видео мешаваду кай соати чанд мепартоем. манам хел дӯстони азиз хайр дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед дӯстони азиз. хайр комментарияҳои шуморо ман интизор.